салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instaface-ро аз сомонаи оилати J манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. Нигина Амонқулова стураи дурахшони санъати эстрадаи тоҷик аст. ин дил бубин пачбурда шуд дар интизора дилбар, дигар надорам тоқати тезтар биё эй дилбар. ин маликаи ҳунар тавонистааст бо садои фораму оҳангу таронаҳои дилчаспи хеш дар дили ҳазорон ҳазор мухлисони савту наво маъво гирад. ин бонуи ҳунар як рӯз қабл суруди нави худро бо номи Марав дар ютуб-канали Қиём Entertainment пешкаши ҳаводорони савту наво сохт. Клип-таронаро дар муддати 20 соат зиёда аз 170 000 нафар тамошо карда ба ҳунари волояш баҳои баланд доданд. матни суруд аз Меҳри Нисо буда, танзим мусиқи аз Зайн ва Ҷасур мебошад. Марав аз дил марав аз ҷонам эй дӯст. Зулайхо Мамашиева стураи пурҷилои тоҷик буда бо сурудҳои дилнишин ва овози форами худ ба дили миллионҳо нафар роҳ ёфтааст. Эма гуфта будам бача пушаймон мешай. ин бонуи ҳунар дар рӯзи 4 феврал бахшида ба рӯзи ошиқон ба мухлисони хеш сюрприз намуд. ин сарояндаи хушовоз суруди нави худро дар ютуб-канали хеш бо номи Ашкам Марезон манзури ҳаводорони худ сохт. ин сурудро дар давоми як шабонарӯ зиёда аз 45 000 нафар тамошо карда бисёр хуб қабул намуданд. гуноҳе надорам Ашкам Марезон. Шабнами Сурайё яке аз сарояндагони сарашиноси тоҷику тоҷикони ҷаҳон аст. Ой анор анор биё ба болинам, шабнам гулинор биё ба болинам. ин сарояндаи маҳбуб суруди нави худро бо номи Вой аз ин дурӣ дар ютуб-канали худ пешкаши мухлисони савту наво гардонид. Вой аз ин дурӣ ки ту маҷбурӣ. ин сурудро дар давоми 20 соат зиёда аз 70 000 нафар дида намуданд. ёдовар мешавем ки Шабнами Сурайё духтари примадоннаи тоҷик Сурайё Қосимова ва апаи фартонаи Хуршед аст. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилати J интизор бошед.